барои мардакои машқи варзишгар дар хона турникам ҳастай хона мехарену ҳар рӯз машқ мекунед. Ассалому алайкум. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар ҷалҷам ҷойгир мебошад. Аз ин тараф Якум Советский ва аз ин тараф казинои Саидшоҳ. Хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 10 ошшона иборат мебошад ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. Ошхона, якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва аз ин тараф ҳоҷатхонаву ҳаммом. Духонагаи фурӯшӣ мебошад бо масоҳати умумии 62 метри квадратӣ дар шашум ошшонаи бинои новостройка. Худи бино аз 10 ошшона иборат мебошад. Хона бо барқ, об ва отопления таъмин аз дӯстони азиз, бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. Чизере ки дар навор мебинед ҳамааш меистад. Хона мехаред, медуроеду зиндагӣ мекунед. Дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад, чунки минтақаи хуб мебошад дӯстони азиз. Яъне мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид ҳамаш дар наздикиаш ҳаст. Нархи хона бошад 759 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. Аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшеду дар ҳама шабакаҳои иҷтимоӣ рекламаашро бинед, пас ба рақамҳои барои реклама 927 14 55 15 дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасо мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. Ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. Барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.